Формула 55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. имрӯз мунтахаби футболи тоҷикистон бозии дуюми дӯстонаи худро анҷом медиҳад. Дар доираи омодагиҳо ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2023 тими миллии Тоҷикистон омодагии худро идома хоҳад дод. Дар ҳамин раванд якачини Тоҷикистон бозии дуюми дӯстонаи худро бар муқобили мунтахаби Кувайт баргузор хоҳад кард. Ин бозӣ дар варзишгоҳи байналмилалии Ҷобир Ал-Аҳмадии шаҳри Ал-Кувайт баргузор шуда, оғози бозӣ дар дили шаб ба вақти душанбе доир хоҳад шуд. Қаблан мунтахабҳои футболи Тоҷикистон ва Кувайт як маротиба байни ҳам 6 декабри соли 2004 бозӣ карда буданд, ки он низ бозии дӯстона буд ва дар шаҳри Ал-Кувайт сурат гирифта буд. Рақобати мазкур бо ҳисоби 3-0 ба суди мунтахаби Кувайт анҷом ёфта буд. Ёдовор мешавем, ки қабл аз дидор бо Кувайт мутахассиси хорватӣ Петер Сегер рақобати дӯстонаи дигарро бо тими миллии Аморати Муттаҳидаи Араб низ анҷом дод. Ҳарчанд дар бозии дӯстонаи аввал ҳисоб кушода нашуд, аммо ба ақидаи сармураббии даста Петер Сегер даста дар маҷмӯъ бисёр ҳам хуб бозӣ кард ва имкони голзаниҳои бештар ҳам дошт. Мо ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё марҳилаи омодагиро хуб анҷом медиҳем, гуфтааст мутахассиси хорватӣ. Ёдовор мешавем, ки бозии дӯстонаро шабакаи телевизионии варзиш ба таври мустақим манзури мухлисони футбол хоҳад кард.